раиси кумитаи кор бо занон ва оилаи Тоҷикистон аз муҳоҷирати меҳнатии занони тоҷик ба Русия изҳори нигаронӣ намуд. ӯ таъкид кард, ки чунин раванд онҳоро дар ташвиш гузоштааст ва намедонад чаро аксарият ба муҳоҷирати меҳнатӣ мераванд. имрӯз аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми шароитҳо муҳайё гардида истодааст. Дар аксарияти корхонаҳои саноати дузандагӣ ёки саноати сабук дасти кории занона дар кор аст, вале мутаассифона занону бонувони мо рӯ мебиёранд ба муҳоҷират. хонум Қурбонзода ба гунаи мисол таъкид намуд, ки ба баъзе занҳо маоши 1-1.5 ҳазор сомонӣ пешниҳод карданд, вале занҳо ин маблағро нокофӣ донистанд. ва агар мо таҳлилҳоро бигирем, бубинед он як шаҳодатнома ё ин ки патент дар як моҳ 6,000 таҳлилҳое ки ман дидам 6,000 рубли русӣ бошад барои мисол, ё ин ки масъалаи хонаи истиқоматиашон бо 6,000 дигар. Хулоса агар ҳамаи ҳамун маблағҳоро мо ҷамъ кунем, ҳамун 1.5 ҳазоре ки вай пули маблағе ки вай мегирад аз вай минус кунем, 1.5 ҳазоре ки дар Тоҷикистон мегирад, ҳамун маблағ мешавад. ин изҳороти раиси кумита дар ҳолест, ки набуди кору маоши муносиб дар кишвар яке аз сабабҳои аслии рӯ овардани занон ба муҳоҷирати меҳнатӣ гуфта мешавад. дар баъзе минтақаҳо маоши хуб бошад, онҷо гуфта мумкин аст ки занҳо ҳеҷ вақт ба чӣ намераванд маҳоҷирати корӣ. он маошҳое ки 1,000, 1,500, 2,000 мегӯем, ина дар марказҳо ҳаст, ки марказҳои гӯем шаҳрҳои Хуҷанд, Душанбе, Корвонтепа, ва дар ин ҷо зиндагӣ, сатҳи зиндагӣ бо 1,5-2,000 сомонӣ гӯем онқадар бурдан душвор аст. рӯзи 9 август пурсиши хабарнигорони Радиои Озодӣ дар кӯчаҳои Душанбе нишон дод, худи занҳо дар бораи муҳоҷирати меҳнатиашон назарҳои гуногун доранд. ман худам 10 сол дар муҳоҷират будам. 9 сол ки Тоҷикистонда зиндагӣ дорам. агар ойлик маош баланд бошад, ҳеч ки намерафтам он тарафҳо. беҳ аз амин Тоҷикистони хумон ягон шаҳр нест. агар ҳамун илме ки ҳавая доранд, ҳамун меҳнатое ки ҳавая доранд, дар ҳамин ҷамъ сар кунанд, ҳамун маоши ҳамун чӣ чона мегиранд. аз рӯи маҷбурӣ мерам. ман аз 15 сол боз дар муҳоҷирӣ зиндагӣ мекунам. ман ҳозир ба таҳдил чӣ мегӯянд, отпуска ба омадагӣ бада. ман ватан дорам, аммо хона надорам. чӣ кор кунам? маҷбур зиндагӣ мекунам дар муҳоҷирӣ. як моҳ шуд омадагӣ ба ин занакое дидам, гирьям мебиёд. муҳоҷирати меҳнатӣ ба Русия як манбаи асосии даромади хонаводаҳои тоҷик ба ҳисоб меравад. тибқи иттилои расмӣ дар 6 моҳи аввали соли гузашта беш аз 57 ҳазор зан ба муҳоҷирати меҳнатӣ ба Русия рафтаанд, ки ин омор дар муқоиса ба як соли пеш қариб 2 маротиба зиёд будааст.